Прямо сейчас встречаем нашу красавицу, следующую участницу. Бурными-бурными аплодисментами. Ваши бурные аплодисменты, дорогие гости. Ассалому алайкум, аъзои ҳакамон. Ман Ҳабибова Судоба. Истеъдоди ман дуторнавозӣ мебошад. Пурнур шад чароғӣ, эй раҳнамои миллат, раҳҷӯи бахти халқӣ, эй раҳкушои миллат, эй раҳкушои миллат. Пурнур шад чароғӣ, эй раҳнамои миллат, раҳҷӯи бахти халқӣ, эй раҳкушои миллат, эй раҳкушои миллат. Достони сулҳу ваҳдат бо хуни дил навиштӣ, достони сулҳу ваҳдат бо хуни дил навиштӣ. Аз хишту ҷисму ҷонам кардӣ бинои миллат, кардӣ бинои миллат. Аз хишту ҷисму ҷонам кардӣ бинои миллат, кардӣ бинои миллат. Эй пешвои миллат, эй раҳнамои миллат, эй ҷонфидои миллат, эй раҳкушои миллат, эй пешвои миллат, эй раҳнамои миллат, эй ҷонфидои миллат, эй раҳкушои миллат. Ташаккур, Судобаҷон, аҳсан, офарин. Шумо дар кадом мактаби мусиқӣ таҳсил мекунед? Ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ. Душанбе? Бале, дар. Аҳсан, офарин. Чанд сол боз? Аз синф якӣ. Ҳозир дар кадом зина қарор доред? Дар синфи 11-ум мехонам. 11-ум. Бисёр хуб. Устодатон ки аст? Нурова Шаҳноза. Номи асбобатон? Дутор. Дутор. Аҳсан, ташаккур. Марҳамат, савол бошад. Ташаккур барои иштирок, ташаккур. Огромное спасибо нашей очередной участнице и ваши еще раз бурные овации. Олимзода Омина. Ассалом, номи ман Олимзода Омина, 18-сола ҳастам, донишҷӯи курси якуми Донишгоҳи байналмилалӣ сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон. Ман кори қаннодиро дӯст медорам ва ин истеъдоди ман аст. Ба озмуни Мисс Душанбе 2026 омадаам, ки истеъдоди худро ба шумо нишон диҳам. Омина, мехостам мақсади асосии шуморо ба ин озмун фаҳмам. Ман ба озмуни Мисс Душанбе 2026 омадам, ки духтари тоҷикро дар ҳамаи давлатҳое ки ҳастанд нишон диҳам ва ба истеъдоде ки дорам мехоҳам ки ваям нишон диҳам да. Дар оянда чӣ касбро интихоб карданед? Ман дар донишгоҳ факултети международные отношения, муносибатҳои байналмилалӣ мехонам. Дар оянда ман мехоҳам дипломат шавам ва мехоҳам ки кондитерский ҳуй кунам, кондитерский цех. Ташаккур ба шумо, барори кор. Муносибатҳои байналмилалӣ ки бошад, сатҳи забони англиситон чӣ гуна аст? Я ҳозиражда ма очень сахт, очень пытаюсь выучить английский язык. Оминаҷон, мебахшед, ё шумо тоҷикӣ гап занед, ё ба забони русӣ, омехта накунед, майлаш? Майлиш, мебахшед. Ҳамин тоҷикӣ беҳтар аст, ба фикрам, не? Ҳамин тоҷикӣ қати ҳарф занед. Бале, мебахшед. Гап занед, гап занед. Оянда да англисӣ ма хеле созтар карданиям. Ман ҳозиро ма дарси англисӣ рафтаистам, ки англисӣ ма пештар барам, ба кори дипломатим хеле машғул шавам. Ташаккури зиёд, раҳмат. Ҷони сипос мегӯем, қарсакҳои шумо. Ҳозирини гиромӣ, воқеан гулдухтарони мо дорои имконият ва истеъдодҳои хеле зебову нодир ҳастанд ва айни ҳол ҳамаи мову шумо инро эҳсос мекунем ва мебинем. Иштирокчии навбатӣ бо ҳунару истеъдодҳои зебои худ дар Мисс Душанбе 2026. Зебосанамо, куртачакан омадаӣ, гулҳои ватан карда ба тан омадаӣ, бо хандаи зебанда алоҳуру парӣ, бистондани ҷон аз тани ман омадаӣ. Ассалому алайкум, муҳтарам аъзоёни ҳакамон, муҳтарам меҳмонони азиз. Банда Халилова Мадина ҳастам, 23 сол дорам. Ҳамчун бонуи тоҷик дорои маълумоти олӣ ва якчанд сертификатҳо ва дипломҳои байналмилалӣ дорам ва ҳамчун таҷрибаи ташкилотчигии чорабинии байналмилалӣ форум Душанбе Инвест 2023 ҳастам. Аз рӯи сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, чуноне ки қайд мекунанд, рақс ва фарҳанг ин ҳастии миллат аст, ки мо бояд аз насл ба насл мерос гузорем. Аз ин суханҳо ман имрӯз яке аз маҳорати худро, шуғли дӯстдоштаи худро, рақси бостонии Кӯлобро ба шумо пешкаш намоям. Ташаккур. Ташаккур, Мадинаҷон, саломат бошед, хеле заҳмат кашидед. Барои чӣ номи рақсатон рақси кӯлобӣ буд? Барои он ки ман беҳад шаҳри Кӯлобро дӯст медорам. Шумо зодаи шаҳри Кӯлоб ҳастед? Не, ман зодаи шаҳри Хуҷанд ҳастам. Рости. Аҳсан, саломат бошед. Ташаккур. Назди ягон устоди рақс тамрин мекунед? Не. Худатон машқ мекунед? Ташаккур, марҳамат. Шумо, салому алайкум, шумо гуфтед, ки дорои якчанд сертификатҳои байналмилалӣ ҳастед. Ягон гуна робита ба забондонӣ дорад ё на? Сертификати забони англисӣ доред? Я изучаю английский язык, сейчас повышаю свою грамотность и эрудицию. Can you introduce yourself in a few words? What? Можете представить себя? Просто. Yes. Несколькими словами. Hello, my name is Khalilova Madina. I am in Dushanbe, beautiful city. And our you, I love you so much, Dushanbe. Инҷа савол шуд, ки худатонро ба фикрам муаррифӣ кунед, ҳамин тавр не, Беҳрӯз? Бале. Шумо ҳозир Душанберо муаррифӣ карда истодаед. Худашон як муаррифӣ кардану. Не, номашона гирифтан, тамом. А чанд солу чӣ кор, бо чӣ кор машғул ҳастам, тадбиркорӣ дар ихтисоси шумо навистагӣ аст, чӣ маъно дорад тадбиркорӣ? Яъне дар айдии шумо, ихтисоси шумо тадбиркорӣ чӣ маъно дорад, ба мо фаҳмонед. Ихтисосатон чист? Ихтисосам юриспруденция хондагиам, муаллимаҷон. Юриспруденция ҳуқуқшиносӣ мешавад. Тадбиркорӣ чӣ маъно дорад? Ман соҳибкор ҳастам, ростӣ тадбиркориро намедонам. Ташаккур, ташаккур, метавонед равед, ташаккур. Изҳори сипос ва ташаккур ва инак истиқбол мегирем иштирокчии навбатиро, марҳамат. Ман Назарова Шаҳноза мебошам, 24 сола ҳастам, коллеҷи тиббии ҷумҳуриявиро хатм кардам, маълумоти миёна дорам ва истеъдодам овозхонӣ мебошад. Ва имрӯз баҳри шумо сурудеро бо забони туркӣ омода кардам ва мехоҳам пешкаши шумо намоям. Denize ayrılmış bana ne? Gün doğmuş, çiçek açmış, bana ne? Benim acım aşkımdan sana ne? İstemiyorum, gelme. Eline başkası tutmuş, bana ne? Gözlerine yabancı dalmış, bana ne? Benim acım aşkımdan sana ne? İstemiyorum, gelme. Unuturum elbet. Geri döneceğimi zannet. Ben de bittin artık sen. Hesabını diyemem. Unuturum elbet. Geri döneceğimi zannet. Ben de bittin artık sen. Hesabını diyemem. Gözlerin kay, dilim söylemez oldu, bu sevgimi hak etmedi. Denize ayrılmış, bana ne? Gün doğmuş, çiçek açmış, bana ne? Benim acım aşkımdan sana. Ташаккур, Шаҳноза. Барои чи забони туркӣ? Ё сериалҳои Туркия зиёд тамошо мекунӣ, ошиқи сериалҳо шуда, суруди Туркия интихоб кардӣ? Ба хотире ки туркиро медонам ва турецкий песня беҳад нағз мебинам, ба ҳамон. Суруди Туркия? Суруди туркиро бе. Забони тоҷикитам бад нест ку? Бале, забони тоҷикиро беҳад дӯст Барои чи медорам. ба забони тоҷикӣ модаритон намехонед? Ба забони тоҷикии модарӣ омода карда будам. Метавонед ҳозир ягон чор мисра як суруд бо забони модарӣ, забони тоҷикии худамон замзама кунед? Эронӣ мешад ё тоҷикӣ бошад мешад? Дар сукути шаб хона зад фарёд, аммо ту нашнидӣ. Дил ба поят уфтод, орзу кардам баъд аз ту оғил нашавам. Ошинои ман, ман ғарибам би ту бо хиёбонҳо, ман рафиқам би ту, баъд ту умран ман дигар ошиқ нашавам. Шаҳнозҷон, бинед, бо забони форсӣ чӣ қадар зебо сароидед. Ҳамин тавр не? Бениҳоят зебо. Ташаккури. Дар оянда хоҳиш, ҳамин Туркия камтару форсии худатонро фаромӯш накунед. Майлаш, ташаккур. Ва инак иштирокчии навбатии озмун. Ассалому алайкум, аъзои ҳакамон, меҳмонони гиромӣ. Ман Раҷабова Сумая, мактаби миёнаро дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия хатм кардам. Айни ҳол донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи РУДН дар Москав. Ихтисосам маркетолог ҳаст, бо се забон ҳарф мезанам. Ҳамзамон узви Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон буда, дар ҳаёти ҷомеа ва рушди он фаъол ҳастам. Ба касби режиссёрӣ ва эҷоди навор шавқу рағбати беандоза дорам ва имрӯз як навореро пешниҳод мекунам, ки ҷавоб медиҳад: Мисс Душанбе чӣ гуна бояд бошад? Мисс Душанбе, ӯ кист? Дар дили Тоҷикистон, миёни кӯҳҳои бошукӯҳ, бо табассумҳои гарм духтаре зиндагӣ мекунад, ки дар бораи ӯ мегӯянд: вай танҳо зебо аст. Аммо зебоӣ танҳо яке аз ҷанбаҳои шахсияти ӯст. Ӯ қавӣ, ҷасур ва дорои қобилиятест, ки ҳар гуна монеаҳоро паси сар мекунад. Аз замонҳои ҳазорсолаҳо занон дар баробари мардон на танҳо дар хонавода мавқеи муҳим доштанд, балки дар ҳунари тирандозӣ, аспсаворӣ ва ҷанговарӣ низ беҳамто буданд. Она хранительница традиций, умеющая создавать атмосферу тепла и уюта. She is a leader, capable of inspiring and guiding others. In her eyes burns a fire that ignites the hearts of those around her, a desire for new heights and shared achievements. Она искусная танцовщица, способная передать дух своего народа через движение. Ӯ шахси фаъолест, ки мехоҳад ҷаҳонро ба сӯи беҳтарин тағйир диҳад. Ҳар як кори ӯ қадаме ба сӯи оянда аст. Ӯ рамзи наслҳои нав мебошад. Мисс Душанбе ин танҳо зебоӣ нест, ин шахсияти нодирест, ки дар худ кӯшишу талош ва ормони тағйиротҳоро муттаҳид кардааст. Сумая, мехостем фаҳмем, ки боз чӣ маҳоратҳоро доред шумо? На самом деле у меня очень много талантов. И как любая таджичка, я все время стараюсь развиваться. Я увлекаюсь языками на данный момент. Как я говорила, я знаю три языка, но я не отметила, что именно какие. Я знаю таджикский, русский и английский язык. Кем вы видите себя в будущем? На самом деле я вижу себя именно лидером, который, несмотря ни на что, будет вдохновлять людей и вести за собой девушек, чтобы они верили в себя и шли смело к своим целям. Еще вопрос: какие у вас вот самые такие достижения, которые вы в свои годы добились? Могу сказать, что я со своей командой стараюсь делать максимально много всего именно для нашей страны. Начиная от института, в котором я учусь, это Российский университет дружбы народов федерального уровня. Я нахожусь в землячестве Таджикистана, где мы постоянно стараемся развивать нашу страну, знакомим людей с нашей культурой и также выступаем на разных выставках. Также одно из наших достижений, где я также горжусь собой, это старание привести с нашей командой международный экзамен IELTS, который на самом деле у нас не было очень давно. И я горжусь именно тем, что постоянно даю возможности нашим именно ребятам, чтобы они Спасибо. Максимально развивались. А еще какие вы языки знаете? Английский? Таджикский, русский, английский. I've seen on the screen it was about the Oxford School, right? Yes, right. Yeah, that's cool. So, and beside you, you actually earlier told us that you study as a. Why did you choose marketing? To be honest, I choose this profession because I'm kind of person who always try to show our world the real things. So it's just kind of things for me that I love. So that's why I think I choose this profession. What do you think about marketing in Tajikistan? To be honest, in Tajikistan marketing right now we just start going. We grow, of course, and I really try to be part of them to try show our fine things, also marketing to foreign people. I'm also very proud of you that your school, Oxford School, actually decided So to much. bring international test IELTS. I wish you the best of luck in that term. Thank you. Thank you so much. Сумаяҷон, ташаккури зиёд барои баромад, барои пешниҳоди лоиҳа. Забони тоҷикӣ ин забони модарии шумо аст. Бале. Ин дар сафи дигар забонҳо дохил намешавад. Ин рисолати ҳар як тоҷик аст, ки тоҷикиро донад. Бале. Хуб, бо забони тоҷикӣ ягон чӣ мегуфтед? Хоб, ман метавонам гӯям, ки забони худамро беҳад дӯст медорам ва аз сабабе ки ман дар хориҷа таваллуд шудам ва калон шудам, каме ба ман қиин аст забони худамро пурра бо забони адабӣ гӯям, аммо ҳамеша кӯшиш мекунам, ки забони худамро фаромӯш накунам ва дар ҳар як видео, дар ҳар як корое ки мекунам, забони модариамро ҳатман бо он кӯшиш мекунам, ки ягон сухан мегӯям. Сумая, дар Кас оянда ба забони худ сухандон гардад, донистани 100 забон осон гардад. Ҳар куҷое бошем, забони худамон дар ҷои аввал меистад, яъне Бале. Забони модарамон, Ҳатман. Забони миллатамон. Хуб, проектатон бисёр проекти хуб. Дар қисмати проектатон тамизкории шаҳр буд, барои ман бисёр писанд омад. Агар шумо то даври дигар, агар ин давра гузареду то даври дигар шумораи зиёди духтаронро ҷамъ биёред гирди худу барои тамизкорӣ, яъне ки клуби волонтёрони экологии шаҳр, ки бо ташаббуси бевоситаи раиси шаҳри Душанбе таъсис дода шудааст, шумо метавонед як мавқеи дигаре барои худатон пайдо кунед. Муҳтарам аъзои ҳакамон, ман барномаи волонтёрии худамро таъсис додам аллакай. Ростиш, ман намедонам инро ки чӣ хел қабул мекунад, аммо забони модарӣ аз ҳама аввал аст. Хуб, Сумая. Ҳатман. Хуб, ташаккури Ташаккур. Зиёд. Ташаккур барои иштирокатон. И на сцене следующая наша участница. Королева весны. Ассалом, номи ман Масумбекова Томирис, хатмкунандаи литсеи президентӣ. Муҳаббати зиёд ба ҳунари актёрӣ дорам. Маҳз ҳамин муҳаббат ба ман имконияти ифтихорӣ дода шуд, то ки Тоҷикистонро дар саҳнаи асосии лагери байналмилалии Артек байни намояндагони 89 давлати ҷаҳон муаррифӣ намоям. Инак, бо иҷозати шумо, асари Чингиз Айтматов «Майдони модар» бо се забон пешкашатон менамоям. Бигӯ, модарзамин, одамон метавонанд? Халқҳое буданд, ки дар ҷанг бедарак нопадид гаштанд, шаҳрҳое буданд, ки оташ сӯзонд ва рег пӯшонид, асрҳое буданд, ки ман орзуи дидани изи одамӣ доштам. Ва ҳар бор, ки одамон ҷанг сар мекарданд, ман мегуфтам: «Эй мардум, эй мардуми он тарафи кӯҳҳо ва он тарафи баҳрҳо, эй мардуми дар ин ҷаҳони сафед зиндагикунанда, ба шумо чӣ лозим? Остановитесь! Не проливайте кровь! Я и сейчас повторяю: эй, люди! За морями, за горами! Эй, люди, живущие на белом свете! Что вам нужно? Земли? Вот я, земля! Не нужны мне ваши раздоры. Мне нужна ваша дружба, ваш труд. Бросьте в борозду одно зерно, и я дам вам 100 зерен. Воткните прутик, и я выращу вам чинару. Разводите скот, и я буду травой. Build houses, and I'll be the walls. Multiply, increase. I'll be the beautiful home for you all. I am infinite. I am boundless. I am deep and high. Ва ту мепурсӣ, оё одамон метавонанд беҷанг зиндагӣ кунанд? Ин аз ман не, ин аз шумо, одамон, вобаста аст, аз ақл ва иродаи шумо. Томирис, барои чӣ Чингиз Айтматов ва барои чӣ ҳамин асари ӯро шумо интихоб кардед? Сабаб дар чӣ буд, ки шумо ӯро интихоб кардед? Аз сабаби оне, ки дар замони имрӯза, вақте ки заминро мебинӣ, ки дар тамоми давлатҳои ҷаҳон қариб ҷанг рафта истодааст, хостам, ки ба одамон нишон диҳам, ки беҷанг зиндагӣ кардан дар кор аст, ки бояд дӯстӣ кунем, бояд ин заминро ба замини пур аз гул, ба замини пур аз зебогӣ табдил диҳем. Ташаккур, ташаккур. Встречаем нашу следующую участницу. Мне кажется, что она балерина. Нет? Узнаем. Ассаламу алейкум. Здравствуйте, уважаемые жюри. Меня зовут Николаенко София. Мне 17 лет. Я являюсь моделью, также моим талантом является художественная гимнастика. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. من دوست دارم به چشم من گریه نده نه نمیتونم بدون تو حالم بده. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel. Come and save me before I fall apart. تو هر جا که باشی کنارتم تا آخرش دیوونتم تو تو نمیدونی که جونمی برگرد پیشم. Вы закончили? Да. Спасибо, прекрасно выступили. Вы национальность ваша? Моя национальность — я метиска. Наполовину русская, наполовину узбечка. А что вы закончили? Я сейчас учусь в 11 классе в средней образовательной школе номер 6. В 11 классе. Это российская школа? Да. Российская, прекрасно. Вы очень прекрасно выступили, аж вот это вы как, все-таки вы показали нам как бы европейское такое вот, да, хореографию. А что вот вам нравится из национального таджикского? Мне очень нравятся таджикские украшения, таджикские наряды, таджикские национальные рисунки. Понятно. А из, скажем, из таджикских поэтов, скажем, писателей, кто вам нравится? Спасибо. Спасибо. На сцене следующая участница. А где же ваши бурные-бурные аплодисменты? Ассалому алайкум, ман Ғоибова Сабрина, 22 сола ҳастам. Истеъдоди ман дузандагӣ ва духтани чаканҳои миллӣ мебошад. Бо ин истеъдод ман фарҳанги миллӣ ва зебоии миллати худро муаррифӣ менамоям. Куртае, ки дар тани ман ҳаст, ин низ маҳсули дастони худам мебошад ва ман барои шумо як ролики кӯтоҳе тайёр намудам. Ассалому алайкум, тамошобинон. Инҷа як мушкилии техникӣ аст. Сабти видео форматаш дар таҷҳизоте ки аст дар инҷо дуруст нагирифта истодааст, аз ҳамин сабаб дар экран нишон намедиҳад. Сабринаҷон, аз сабабе ки ҳозир ана ҳамон кор ки формати шумо туғрӣ наомад, ба ғайр аз духтани куртаи чакан боз чӣ ҳунарҳо доред шумо? Ман пазанда мебошам ва боз косметолог мебошам. Фаҳмо. Донистани забонҳои хориҷӣ? Забони тоҷикӣ, забони русӣ, айни ҳол боз забони англисӣ ва лотинӣ низ дар таҳсил мебошам. Забони тоҷикӣ забони хориҷӣ аст? Не, забони русӣ. Хоб. Чанд муддат шуд забони англисиро хонда истодаед? Дар 6 моҳ. Зинаи забони англисиятон айни ҳол кадом аст? Дар бораи худатон бо забони англисӣ муаррифӣ кунед кӯтоҳакак. Hello, my name is Sabrina. I am from in Dushanbe. I am studying in social medical social institute. Ташаккур. Шумо дар донишкадаи тибби иҷтимоӣ таҳсил мекунед? Албатта. Бисёр хуб. Факултети стоматология. Ихтисоси дандонпизишк? Бале, бале. Бисёр хуб, саломат бошед. Калом барои. Мебахшед, шумо ки дандонпизишк ҳастед, дар курси чанд? Дар курси ду, бахши ду. Бахши ду. Кариес аз куҷо пайдо мешавад? Кариес аз сабаби бисёр истеҳсоли шакар мебошад, аз сабаби Истеҳсоли шакар ё истеъмоли ширинӣ Мумкин ҳаст ман ба зиёд забони русӣ хӯрдан? ҷавоб диҳам? Ба забони русӣ. Барои чӣ ба Мо тоҷикӣ ба не? забони русӣ мехонем. Ман мефаҳмам, барои чӣ ба тоҷикӣ не? Ҳаст ба тоҷикӣ. Аз сабаби Хуб, ташаккури зиёд. Ташаккур. Следующая наша участница. Ассалому алайкум, аъзоёни ҳакамон ва ҳозирини гиромӣ. Ман Хуршедзода Тамирис, ҳунарпеша ва аъзои Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон мебошам. Дар чандин филмҳо нақши асосӣ бозидаам. Ҳамчунин аз уҳдаи аспдавонӣ ва шиноварӣ хеле хуб мебароям. Имрӯз бошад, мехоҳам аз Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ, достони Рустам ва Суҳроб, нақши Гурдофаридро иҷро намоям. Зане буд бар сони гурде савор, ҳамеша ба ҷанг андарун номдор. Куҷо номи ӯ буд Гурдофарид, ки чун ӯ ба ҷанг андарун кас надид. Чунон нангаш омад зи кори ҳаҷир, ки шуд толи баргаш ба кирдори хир. Бипӯшид диръи саворон ба ҷанг, набуд андар он кор ҷои диранг. Ниҳон кард гесу ба зери зиреҳ, бизад бар сари таргиру мегире. Чу Суҳроби шерафҷан ӯро бидид, бихандиду лабро ба дандон газид. Чунин гуфт: «Комад дигар бора тур ба доми худованди шамшеру зур?» Ниҳон шуд зи банди зиреҳ мӯи ӯй, дурафшон чу хуршед шуд рӯи ӯй. Бидони Суҳроб, ки ӯ духтар аст, сари мӯи ӯ аз дури асфар аст. Бихандиду он гаҳ ба афсун бигуфт, ки туркон зи Эрон наёбанд ҷуфт. Чунин рафт рӯзе набудад зи ман, бадин дард ғамгин макун хештан. Ҳамоно ки ту худ зи туркон наӣ, ки ҷуз бофаринӣ бузургон наӣ. Валекин чу огоҳӣ ояд ба шоҳ, ки овард турке зи Турон сипоҳ, шаҳаншоҳу Рустам биҷунбанд зи ҷой, шумо бо Таҳамтан надоред пой. Намонад яке зинда аз лашкарат, надонам чӣ ояд зи бад бар сарат. Туро беҳтар ояд, ки фармон кунӣ, рӯҳи номвар сӯи Турон кунӣ. Томирис, шумо дар ин ҷо гуфтед, ки дар чандин филмҳо нақш офаридаед? Бале. Чӣ нақшо? Мо дар Роғун, дар кинои «Нерӯи ишқ». Дар филми «Нерӯи Дар ишқ». филми «Нерӯи ишқ» нақш нақш офаридед. Офаридам. Хуб, дар бораи чӣ буд он филм? Филм дар бораи духтаре, ки дар ин ҷо аз нағзидааш нағзидаашро бо дигар кас мебинаду баъд ба хулосае меояд, ки ба шаҳри Роғун рафта, дар он ҷо духтурӣ кунаду ҳамаи ҳамин фикрову корое, ки гузашт, аз сараш дур шавад. Як саволи дигар оиди Шоҳнома: барои чӣ Шоҳнома ва барои чӣ Гурдофарид? Ман дар Гурдофарид хеле духтари ҷасорат, нотарс ва далерро медидам. Ман худам низ ҳамин хислатҳоро дорам. Ба ҳамин хотир ман Гурдофаридро нақшашро иҷро намудам, интихоб кардам. Ташаккури зиёд. Ташаккур. Саломат бошед. На сцене следующая участница. Встречаем. Кани қарсакҳои шумо. Нисоратон бод, ҳакамони нуқтасанҷу нуқтадон, ҳакамони гавҳаршиносу хушкалом ва меҳмонони гиромӣ. Банда Самира Ибодова ҳастам, донишҷӯи Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино дар бахши панҷум таҳсил мекунам. Мегӯянд, ки зебои дунёро ҳифз мекунад. Ман омадам, ки ноз бунёд кунам, ман омадам, ки ишқ барпо кунам. Яке аз истеъдодҳои ман рақси классикии балет дар фазои мусиқии тоҷикӣ иҷро мекунам. Зан ҳамеша рафт аз ҳамсояҳо оташ гирифт, аз дигарҳо бо тавалло илтиҷо оташ гирифт. Баски гӯгирд он замон чун гавҳари ноёб буд, аз гадои кӯчаву аз бенаво оташ гирифт. Лахчаро мекард зан дар зери хокистар ниҳон, то намонад беалав дигар тануру ошдон. Дар танур оташ агар гулхан шавад, рухсори зан сурх мегардад чу кулча ё ба мисли гарм нон. Баски аз рӯзи азал зан посбони оташ аст, посбони оташ асту хешкони оташ аст. Зин сабаб бо зан агар гаштем ҳар вақте дучор, бингарӣ сар то ба пои мо ҷаҳони оташ аст. Чашма бараҳи қофилаи бӯи висолат, дар кӯи ту ҳаст боди сабо то хабари ҳаст. Ҷон, ҷоне, бедор макун ин ҳамаро дар дили махфӣ. Андеша намо, ғайри ту ҳам додгарӣ ҳаст. Андеша намо, ғайри ту ҳам додгарӣ. Беҳтарин, беҳтарин, Самираҷон. Шумо дар театр кор кардагӣ будед, на? Бале. Дар театр опера балет чанд вақт? 6 сол. 6 сол. Баъд ман дар гузашта дар коллеҷи хореографӣ, щас, хореографӣ ба номи Малика Собирова таҳсил мекардам. Ҳозир ҷо ба кор мекунед? Ман ҳозир таҷрибаомӯзи кафедри ҷарроҳии ҷоғи рӯи кӯдакона мебошам. Иқа беҳтарин баромад. Чӣ ба алиш кардед касбиятатонро? Чӣ хеле ки ман дар оилаи табибон таваллуд шудам, ҳам падарам, ҳам модарам гуфтанд: ман дар чеҳраи ту табиби зеборо мебинам. Беҳтарин. Дигар савол надорам. Ташаккури зиёд. Изҳори сипос ва ташаккур аз Самираи нозанин барои истеъдоди нодир. Инак боз ҳам истиқбол мегирем иштирокчии навбатиро, албатта таҳти қарсакҳои шумо, ҳозирини гиромӣ. Саломам аз муҳаббат гирад оғоз, паёмам аз Худованд гирад оғоз. Саломамро зи меҳри дил расонам, муҳаббат аз муҳаббат гирад оғоз. Ман Салимова Нозия, донишҷӯи курси якуми медколлеҷи ноҳияи Рӯдакӣ дар факултети Момодоя. Имрӯз мехоҳам дар ин саҳна бо иҷозаи шумо порчае аз суханварии худро пешкаш намоям. Ватан сар мешавад аз гаҳвора, зи шири поку аз пистони модар. Ватан сар мешавад аз он тавора, ки онро сохтааст дастони модар. Ватани азиз, туро дӯст медорам, туро бо ҳар зарраи вуҷудам эҳсос мекунам ва то охирин нафас суханҳоям танҳо барои ту хоҳад буд. Ман имрӯз духтари тоҷик дар ин ҷо истодам то ба ҷаҳон бигӯям Тоҷикистон беҳтар аст. Нозия, тамом? Мефаҳмам, ҳаяҷон доред, ҳамашро дарк мекунем. Боз чӣ ҳунарҳо доред шумо? Ороиши мӯй. Ха, ҳозир мо ороиши мӯя нишон дода наметавонем, ҳамин тавр не? Пухтупаз ҳам метавонам. Пухтупаза ҳар як кадбону бояд тавонад. Боз ягон забони хориҷиро медонед? Не. Хуб, аъзои ҳакамон агар ягон саволе дошта бошад, марҳамат. Ташаккур. Сипос мегӯем ба Нозия ва акнун иштирокчии навбатиро истиқбол мегирем. Ассалому алайкум. Номи ман Ҷамила Назарова ҳаст. Ман зодаи шаҳри Душанбе ҳастам ва дар ин ҷо ба воя расидам. Ду маълумоти олӣ дорам. Донишгоҳи славянии Русияву Тоҷикистонро бо дипломи аъло хатм кардам ва инчунин дар шаҳри Москав дараҷаи магистро дар соҳаи журналистика гирифтам. Аз соли 2018 ман дар радиои ҳамсадо ва телевизиони варзиш кор мекунам дар бахши русӣ. Ман гуфтанӣ ҳастам, ки аз он сабабе ки ман мактабро русӣ ва донишгоҳро ба забони русӣ хатм кардам, ва ман бо забони адабии тоҷикӣ каме душвор аст ҳарф задан, аммо ман кӯшиш мекунам, ман омода шудам ва фикр мекунам, ки аз худа ин мебароям. Ман дар бораи худам бисёр чиз гуфтанӣ будаму, лекин фикр мекунам, бо маҳорати худ гузарам. Имрӯз ман мехоҳам маҳорати суханварӣ ва ҳунарпешагии худро ба шумо нишон диҳам. Ман ба шумо масал нақл мекунам, масали халқии тоҷик, рӯбоҳи шикорчӣ. Рӯбоҳ дар хизмати шер буд. Шер бисёр шикор мекард ва рӯбоҳ ҳам аз шикори шер сер буд ва беғам зиндагӣ мекард. Аммо дар дили ӯ ҳасад пайдо шуд. Рӯзе рӯбоҳ ба шер гуфт: чӣ хуб мешуд, агар ман ҳам аз шумо ҳунари шикорро ёд мегирифтам. Он гоҳ ман ҳам бехуда дар ҷангал намегаштам. Шер гуфт: хуб, биё бо ман рав, шикори маро тамошо кун ва шояд чизе омӯзӣ. Рӯбоҳ гуфт: ман ҳамеша орзу доштам, ки ба шумо ба шикор равам. Рӯзе дигар рӯбоҳ ва шер ба шикор рафтанд. Онҳо ба назди як теппа расиданд ва шер ба рӯбоҳ гуфт: рӯбоҳ, ба болои теппа баро ва бубин, ягон шикор ҳаст ё не. Рӯбоҳ ба болои теппа баромада, ба атроф нигарист ва гуфт: ман як галаи кураҳо бо модиён мебинам. Шер гуфт: ана ин ҷо метавонем хуб шикор кунем. Шер ба ҷаҳидан тайёр шуд ва аз рӯбоҳ пурсид: рӯбоҳ, бигӯ, рӯбоҳ, бигӯ, чашмҳои ман чӣ гунаанд? Рӯбоҳ гуфт: чашмонатон суб сурх шуданд. Шер гуфт: ёли ман баланд шудааст. Тамоми ёлатон рост шудааст. Думи ман чӣ гуна аст? Думатон мисли қамчин каҷ шудааст, гуфт рӯбоҳ ва шер бо гала ҷаҳид. Як кураро гирифт ва гарданашро шикаст. Чӯпонҳо бо гала гурехтанд. Рӯбоҳ дар гирди кура гашта лабҳояшро мелесид. Шер пурсид: хуб, рӯбоҳ, ту аллакай фаҳмидӣ, ки ҳунари шикори ман дар чӣ ҳаст? Ба назар мерасад, ки ман аллакай ёд гирифтам. Шикор кардан аслан душвор нест. Рӯзе дигар рӯбоҳ аз шер иҷозат пурсид, ки худаш ба шикор равад. Ва дар роҳ ба ӯ харгӯш вохӯрд. Рӯбоҳ ба харгӯш гуфт: эй харгӯш, биё бо ман рав ва бо ман хизмат кун. Ман шикор мекунам, ту ҳам аз шикори ман сер мешавӣ. Харгӯш гуфт: эх, кош ҳамин тавр мешуд. Ман 3 рӯз шид, ки чизе нахӯрдам. Ҳамин гуна харгӯш аз паси рӯбоҳ рафт. Ва ё ба назди як теппа расиданд ва рӯбоҳ гуфт: харгӯш, ба болои теппа баромада бубин, ягон шикор ҳаст ё не. Харгӯш аз болои теппа фарёд зад: ман як галаи кураҳо бо модиён мебинам. Рӯбоҳ ба шикор тайёр шуд ва гуфт: харгӯш, бубин, чашмҳои ман чӣ гунаанд? Ҳамон тавр ҳастанд. Бигӯ, сурх шудаанд. Акнун бубин, мӯйҳои гардани ман рост шудаанд? Не, ҳамон тавр ҳастанд, гуфт харгӯш. Беақл, бигӯ, рост шудаанд. Думи ман каҷ шудааст? Не, ҳамон тавр ки буд, овезон ҳаст, гуфт харгӯш. Рӯбоҳ ба гала ҷаҳид, аммо як модиён бо қувва ӯро дар сараш бо лагад зад ва косахонаи сарашро шикаст. Чашмҳои рӯбоҳ пур аз хун шуданд. Харгӯш давида фарёд зад: ана акнун чашмонат суб сурх шуданд. Рӯбоҳ ба душворӣ нафас кашида даҳанашро калон кушод ва мӯйҳои гарданаш рост шуданд. Харгӯш гуфт: ана акнун мӯйҳои гарданат рост шуданд. Аммо рӯбоҳ аллакай мурда буд. Ҳамин тавр номаълум монд, ки оё рӯбоҳ дарк кард ё не, ки ҳунари асосии шер дар чӣ буд. Ташаккури зиёд, Ҷамила. Шумо моя қоил кардед, ки забони тоҷикиро дар ин муддат хеле хуб омӯхтед. Аҳсан. Аслан барномаҳои шумо ҳамаш ба забони русӣ аст, аммо ҳам ин зарбулмасалро пайдо карда, кор карда бо забони тоҷикӣ. Ташаккури зиёд. Раҳмат барои шумо, раҳмат. Ташаккур барои иштирок. Раҳмат. Саломат бошед. Талантливая львица Джамиля. Ваши бурные аплодисменты. Браво! Ва дар саҳна гулдухтари нозанин, иштирокчии навбатӣ Қосимзода Мадинабону. Ассалому алайкум. Ман Қосимзода Мадина, 24 сол дорам. Айни ҳол магистранти Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам ва мехоҳам пешкаши шумо як истеъдодеамро намоям, ки то ҳол дар ҳеҷ ҷо овозхонӣ накарда будам ва мехоҳам пешкаши шумо намоям. Ташаккури зиёд, Мадинаҷон. Шеър хондед, суруд, суруди кӣ бошад? Зулайхо Маҳмадшоева. Шеъри кӣ бошад, наметонед. Чӣ ба овозхонӣ, Мадинаҷон, интихоб карда? Шумо чира хатм кардагӣ? Сиёсат ва идораи давлатиро. Идораи давлатӣ. Овозхонӣ чӣ ба? Намедонам, ҳамин суруд аз вақти хурдиам дар дили ман нишаста буд ва ман орзу мекардам, ки агар мабодои ман саҳна бароям, аввалин суруде ки мехонам, ҳамин аст, Ватан аст. Бисёр хуб, овозатон хаста нашавад, ташаккур. Мадина, агар ба даври сеюм гузаред, ба аъзои ҳакамон чӣ пешниҳод мекунед? Ягон суруди ҷолиб бошад. Танҳо суруд? Ягон маҳорати дигар доред? Бале, маҳоратҳои ман зиёд аст, яъне ки ман маҳорати ороишгарӣ дорам, қошу абрӯй низ мекунам ва пухтупаз низ метавонам, яъне қаннодӣ. Ташаккур, ташаккур, Мадинаҷон. Як чиз, суруд дар бораи ватан беҳтарин, хуб. Шумо худатон кор кардед болои овозатон ё устод гирифта кор кардед? Танҳо кор кардед ё бо Не, ман то ҳол на ягон мактаби мусиқӣ рафтам, на бо ягон устод кор кардам. Ҳар чизе ки ҳаст, ин аз дарун аст, аз дил аст, сидқан аст. Шеъру оҳанги кӣ аст? Медонам, ки суруди Зулайхо Маҳмадшоева. Зулайхо Маҳмадшоева месарояд, аммо шеър ва оҳанги ки аст? Дар оянда агар шумо суруд ки интихоб кардед, ҳатман бояд донед оҳангсозаш кист ва ана ҳамон шоире, ки ин шеърро навиштааст. Хоб, ташаккури зиёд, саломат бошед. Бисёр бисёр нағз сароидед. Кадом забонҳоро медонед? Ман забони русиро медонам ва аз English 24, яъне ки онлайнӣ курс гирифтам айни замон. Кадом зинаашро? Зинаи аввал аст. Хоб, ташаккури зиёд, саломат бошед. Хеле сипосгузор ҳастем аз Мадинабону ва инак истеъдодҳои зебои иштирокчии навбатиро бо ҳам тамошо мекунем. Ассалому алайкум, аъзоёни муҳтарами ҳакамон. Номи ман Кучкалиева Маҳваш. Ман 18сола буда, донишҷӯи бахши як Донишгоҳи давлатии тиббӣ ба номи Абуалӣ ибни Сино таҳсил менамоям. Худамро бо се забон муаррифӣ карда метавонам. Англисӣ, русӣ, тоҷикӣ. Мехоҳам дар ин озмун ширкат варзида ва намунаи ибрати дигар духтарон шавам, то онҳо ҳамеша ба сӯи тарсу ҳароси худ қадам зананд ва аз ҳеҷ чиз натарсанд. Имрӯз ман ба шумо маҳорати ҳунарпешагии худро пешниҳод менамоям. Ман чӣ гуноҳ кардам, ки тақдир маро бар ин кӯчаҳои сард андохт? Оё ин аз ҷазои касе, ки танҳо мехост зиндагӣ кунад? Оё ин дунё, ин дунёи паҳновар барои касоне чуз ман, ки ростӣ чизе надоранд, ҷои осоиш надоранд? Ёд дорам он рӯзҳоро, рӯзҳое ки офтоб танҳо барои ман медурахшид. Орзуҳоям мисли гулҳои баҳорӣ дар нишебиҳои Хатлон шукуфон буданд. Нафаси ман бӯи пудинаву райҳон дошт. Он вақт ман намедонистам, ки тақдир қалби маро аз ҳама тӯфонҳои зиндагӣ паноҳ медиҳад. Ман гумон мекардам, ки ишқ қалби маро халос мекунад, вале ҳоло ба атроф нигаред, чӣ монд аз он ҳама умед, аз он ҳама шукӯҳ? Ҳеҷ, фақат хокистар монда асту халос, хокистаре, ки боду бераҳми тақдир ба ҳар тараф парешон мекунад. Дастонам ях бастаанд, вале даруни синаам оташе хомӯш гаштааст, ки дудаш гулӯямро мефишорад. Агар ин хоб мебуд, кош касе маро бедор мекард, вале бедорӣ аз ҳама хобҳо талхтар аст. Ташаккур, Маҳваш. Ташаккури зиёд. Маҳваш, ин порчаи хондагиатон аз кӣ буд ва нақше, ки шумо ҳозир офаридед, кӣ буд? Порчаи хондагиам аз асари Садриддин Айнӣ, Дохунда мебошад. Ман Гулбибиро бозӣ кардам. Барои чӣ Гулбибӣ? Чунки ман мехостам вайро дарк кунам. Дар ин замон бисёриҳои мо ҳама чиз доранд, мо аз ягон чиз ташнаву гушна нестем, аммо дар он замон духтарон ҳеҷ чиз надоштанд ва ман мехостам ӯро дарк кунам ва нишон диҳам, ки чӣ вай эҳсос мекард. Шумо дар аввал гуфта будед, ки бо се забон пешкаш мекунед, аммо бо забони тоҷикӣ хатм кардед. Забони русӣ медонед ва забони англисӣ. Зинаи забони англиситон айни ҳол кадом аст? Ман аз синфи 5 то синни синфи 11-ам дар синфи англисӣ таҳсил мекардам. Баъд What is your goal? My goal? I want to be inspiration for the girls, like my role, which I like played right now. And I want to be inspiration for women first of all. I know that I don't seem like I am like a woman. I'm just a girl, but I just want to show how girls live in the past. I wish you the best of luck. Thank you. Oh, thank you so much. Ташаккур барои иштирок. Ташаккур барои иштирокатон, саломат бошед. Раҳмат. Акнун иштирокчии навбатӣ. Ассалому алайкум, ҳозирони муҳтарам. Ман Зуҳурова Амина, донишҷӯи Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шакли ғоибона таҳсил менамоям ва дар корхонаи воҳиди давлатии Тоҷагропромэкспорт кору фаъолият мекунам. Ҳамзамон ман тӯли 3 сол мешавад, ки модели хонаи муди Хуршед Сатторов мебошам ва имрӯз мехостам ба шумо рақси кӯлобиро, як мероси фарҳанги тоҷикро нишон диҳам, бо иҷозати шумо. Амина, ташаккур барои рақси зебоятон. Мехостам пурсам, ки шумо фаъолияти моделии худро аз чӣ оғоз кардед? 3 сол пеш Хуршед Сатторов кастинг эълон карда буданд. Ҳамон гоҳ ҳамсояи мо ҳамон эълонро ба ман равон кард ва хеле мехост, ки ман иштирок кунам, азбаски ки қадам баланд буд. Хоб, манам ҳамту гуфтам, рафта иштирок мекунам ва тӯли 3 сол шид, азбаски ки кор бо чунин маэстро ба ман писанд омад. 3 сол шуд, ки кор мекунем бо ҳамроҳии дизайнери Хуршед Сатторов. Оё дар оянда ният доред, ки идома диҳед фаъолиятатонро? Ман давом дода истодаам ва фикр мекунам, ки Модели шуғле ҳаст, ки 5 сол, 10 сол ба ман, гуфти гапҳо, нони хӯрдан медиҳад. Ва барои ҳамин ман кору фаъолияти худамро дар корхонаи воҳиди давлатии Тоҷагропромэкспорт мебарам ва фикр мекунам, ояндаи худро дар он ҷо месозам. Ташаккури зиёд, бисёр духтари зебо ҳастед. Ташаккури зиёд. Салом алейкум. Ассалому алайкум. Забони англисиро хонда истодаед? Бале. Ё ин ки айни ҳол медонед, бо забони англисӣ гап зада метавонед? I've learned English language for 3 years, but unfortunately, when I go to American embassy, they quieted me. So after it, I quit the learning English language. But now I can speak fluently, but now not in a high level. Why did you go to American embassy? So after finishing my school, I think that I want to learn in America. So I wanted to study there. I'm sorry, I said I learned. I wanted to study there. So unfortunately, I don't know why, but when American embassy don't rejected. Yeah, rejected me, so I quit my English lessons and You quit learning English? Yeah. Thank you so much. Okay. Thank you. Thank you. Thank you so much. Муваффақият шумода. Ташаккури Салом. зиёд. Ташаккур, ташаккур. Ташаккури зиёд. Аминаҷон. Ташаккур. Қарсакҳои шумо. Ва инак иштирокчии навбатӣ пешвоз мегирем. Пешвоз бояд ки бо қарсак шавад. Ассалому алайкум, меҳмон, ҳайати доварон, меҳмонони гиромӣ. Ман Саидзода Шабнам, 26 сола. Ҳунари ман ороишгарӣ аст. Бовар дорам, ки зебогӣ танҳо дар намуди зоҳирӣ нест, балки ахлоқи нек ва дили пок мебошад. Иштирок дар озмуни Мисс Душанбеи 2026 барои ман қадами муҳим аст, зеро бо ифтихор мегӯям, ки ман духтари тоҷик ҳастам. Имрӯз мехоҳам порчаи сабки ҳунари худро пешниҳоди шумо гардонам. Шабнам ороишгара. Хуб, ҳозир дидем, ҳозир зиёди духтарон бо ҳамин касб, яъне шуғлашон ҳамин аст. Боз чӣ ҳунаре доред, ки мо аъзои ҳакамон дар ин ҷо ба ҳайрат монем? Ҳунарҳои зиёд дорам. Оха, ҳунарҳои чӣ? Пухтупаз? Албатта, кадбонугӣ ҳаст. Ҳама занҳо кадбону ҳастанд. Ҳунаре ки мо аъзои ҳакамон, меҳмонони азизи мо дар ҳайрат монанд. Чунки мо занҳо зебогиро дӯст медорем, барои ҳамин ороишгариро бисёр интихоб мекунем. Ташаккури зиёд. Ассалому алайкум, меҳмонони арҷманд ва аъзоёни ҳакамон. Ман Назарзода Фароғат, донишҷӯи Донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода. Айни ҳол дар курси 2 таҳсил менамоям. Ихтисосам рӯзноманигор аз рӯи самтҳо. Мехоҳам дар оянда рӯзноманигори беҳтарин шуда ба мардум садо бахшам. Дар баробари ҳамаи ин боз маҳорати ҳунарпешагӣ дорам ва мехоҳам маҳоратамро нишон диҳам. Ҳикоя аз Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ. Кӯдаке дар пеши тобути падар зор минолиду бармекуфт сар. Эй падар, эй падар, охир куҷоят мебаранд, то туро дар зери хоке биспаранд? Мебарандат, мебарандат хонаи тангу заҳир, не дар он, не дар он қолию не фаршу ҳасир, не чароғе дар шабу не рӯз нон, не дар он бӯии таому не нишон, не дараш маъмур, не сақфу на бом, не дар он баҳри зиёе ҳеҷ гом, не дар он аз баҳри меҳмон оби чоҳ, не яке ҳамсоя, не яке ҳамсоя ку бошад паноҳ. Ҷисми ту, ҷисми ту ки бусагоҳи халқ буд, чун шавад дар хонаи куру кабуд, хонаи безинҳору ҷои танг, кан дар он не рӯй мемонад на ранг. Зин насақ афсофи хона мешумурд ва аз ду дида ашки хунин мефишурд. Гуфт ҷӯҳӣ ба падар: эй арҷманд, валлаҳ, валлаҳ инро хонаи мо мебаранд. Хонаи мо рост бетазвиру шак, не ҳасиру не чароғу не таом, не дараш маъмур, не сақфу на бом. Фароғатҷон, барои чӣ ҳамин? Ҳамоне ки шумо интихоб кардед барои ин ҳикояро? Мехостам ки ҳикояе ки дӯст медорам ва дар кӯдакӣ инро хонда будам, мутолиа карда будам ва нависандаи дӯстдоштаам Ҷалолиддини Балхӣ буд, мехостам аз он ҳикоя қироат намоям. Дарки суханошро рафтед шумо ё не? Албатта. Маълум набуд? Маълум набуд. Не, вай дард дорад. Медонам. Вай дар бораи кӣ гуфтагӣ аст? Дар бораи падараш? Бале, аввалан мегӯяд ки дар назди тобут писарбачае буд ки дар бораи марги падараш марсия мехонд бо сӯз, бо гирия, ва баъд аз кунҷ писарбачае тамошо кард, дид, онро омӯхт ва хесту гуфт ки ба фикрам валлоҳ инро хонаи мо мебаранд. Ӯ ба падараш мегуфт, ӯ ба падараш мегуфт, лекин ин ҳамчун андидод омадааст ки вай дар назди тобут, дар назди тобут Писарбача мегӯяд, ки инро хонаи мо мебаранд. Хонаи онҳо ҳамин қадар бечиз будааст, ки тобутро хонаи онҳо мебурданд. Ташаккур. Шумо дар кадом донишгоҳ мехонед? Донишгоҳи забонҳо. Бо кадом забон, кадом забонҳо? Рӯзноманигор мехонам ман, рӯзноманигор, филологияи тоҷик, рӯзноманигор аз рӯи самтҳо. Дар гузашта забони ҷопониро меомӯхтам ва имсол интиқол гирифтам. Аз сабабе ки шавқу рағбати зиёдам ба касби рӯзноманигорӣ буд, интиқол гирифтам. Фаҳмо. Забони англисо ҳарф мезанед? Забони англисиро медонам дар сатҳи миёна ва омӯхта истодаам. Азбаски забони англисӣ мушкилтар буд барои ман, забони ҷопониро низ хондан дар донишгоҳ мушкил буд. Агар сатҳи миёна бошад, камтарак дар бораи худатон маълумоте. Албатта. Hello, my name is Faroghat. My surname is Nazarzoda. I live in Yovan town and I am a friendly person. And now I want to be a Miss Dushanbe. Ташаккури зиёд, ташаккур барои иштироктон. Ва ҳамакнун иштирокчии навбатиамон. Ассалому алайкум. Ман Лутфуллоева Сумбул, 26 сол дорам, хатмкунандаи Академияи давлатии Москав оид ба тибби байторӣ ва биотехнология мебошам. Айни замон дар Консерваторияи миллии Тоҷикистон дар жанри эстрада таҳсил дорам ва ба маълумоти шумо мерасонам, ки дар соли 2018 ҳамчун донишҷӯи тоҷик дар шаҳри Москав дар озмуни Мисс Академия иштирок намуда, сазовори унвони Мисс Табассум гардидам. Илова бар ин, дар соли 2025 дар озмуни «Тоҷикистон ватани азизи ман» иштирок намуда, дар жанри эстрадӣ дар даври ҷумҳуравӣ сазовори ҷои сеюм гардидам. Ва имрӯз ҳам ҳадафи асосии ман иштирок кардан дар Мисс Душанбе пеш аз ҳама нишон додани қобилиятҳо ва истеъдодҳои худ мебошад. Ман мехоҳам нишон диҳам ва исбот намоям, ки духтари тоҷик дар баробари зебо буданаш боз ҳам тарғибгар ва ташвиқгари арзишҳои миллии хеш аст. Хулоса, мехоҳам бо фаъолияти худ саҳми хешро дар ҷомеа ҳамчун духтари тоҷик гузорам. Чуноне ки Пешвои миллат ҳам таъкид менамояд, мо бояд фарзандоне бошем, ки фахри модар ватан гардем. Ва чуноне ки пеш қайд намудам, маҳорати ман сурудхонӣ мебошад ва ман ба шумо суруде дар васфи модар интихоб кардам, чунки бо муҳаббати модар ҳеҷ чиз баробар шуда наметавонад. Модар фаришта буду фақат болу пар надошт. падар надошт. Модар фаришта буду фақат болу пар надошт. Дар кӯдакӣ ба модари худ хостам барам як ҳадя, лек ҷайби ман он лаҳза зар надошт. Зар ёфтам ба гоҳи ҷавонӣ, он замон ҷуз ишқи ёр сина ҳавои дигар надошт. Вақте ба ёди ҳадя фитодам, ки модарам рӯи лабаш ба ҷуз видоъ, эй ҷигар, надошт. Модар фаришта буду фақат болу пар надошт. Шояд ки дошт болу пар, аммо хабар надошт. Модар фаришта буд, пари худ кушода рафт. Аз бас илоҷ пеши қазову қадар надошт. Модар фаришта буд, дақиқан фаришта буд, ҳатто ба дӯш болу пари ҳам агар надошт. Модар фаришта буду фақат болу пар надошт. Браво, браво, беҳтарин. Инженер-технолог. Браво. Шумо озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар театр. Кадом номинатсия шумо буд? Жанри эстрадӣ. Эстрадӣ, а? Ки устодтон буд? Исломов Нусрат. Хай, салом расонед ай номи мо. Беҳтарин. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд. Ташаккур. Салому алайкум. Алайкум салом. Бисёр хуб, ҳама тарафа нағз. Агар англисиам медонистед, бисёр нағз мешуд. Сатҳи забони англиситон чӣ гуна аст? Ман УЦА-ро хатм намудам ва сертификати байналмилалӣ дорам. Elementary, баъд аз elementary pre-intermediate. Pre-intermediate. That's good. Ягон чӣ бо забони англисӣ сухан кунед. My name is Sumbul. I'm 26. I graduated Moscow Academy of Veterinary. Why did you decide to participate in Miss Dushanbe? As I say, I want to show my skills that can I show to people and to show to girls of Tajikistan that they must learn, they must go straight and never give up. Саломат бошед. Thank you. Ташаккури зиёд. Бисёр либоси зебо ба бар кардаед. Мехостам пурсам, чаро маҳз ин либосро интихоб кардед? Пеш аз ҳама, Либоси миллии худамон мебошад, атлас. Хостам, ки дар саҳна фарҳанги худамон пеш равад, на фарҳанги ғайриҳо. Мехоҳам, ки фарҳанги худамро пеш барам бо духтари тоҷик, бо фарҳанги тоҷик, бо зебои худ, зебоии худро нишон диҳам ба мардуми тоҷик ва ғайраҳо. Ташаккур зиёд ба шумо. Ташаккур. Сумбулҷон, шумо гуфтед, ки байторӣ, яъне бо ҳайвонҳои хонагӣ. Ман дуруст фаҳмидаам? Ихтисоси ман муҳандис технолог мебошад. Академияи байторҳо, яъне технологие, ки барои муҳандис. Муҳандис технолог. Фаҳмо, ташаккур.